Медонистем, ки як одам 8000 доллара ба 5 миллиард доллар табдил додагиай? Баъзеҳо мегӯянд, ки случайный, хай, яке шидагиай, повезло шидагиай. Яке хе нестай. Ин одам реально дар вақти алтсезони гузашта изучать кардагиай тренда, яъне фокуса ҳамуҷода кардагиай, ки кадом сектор ай ҳама прибыли зур нишон медиҳад. Ва дар ҳолате ки изучать мекунанд, сектори мемкоинҳоро мегирад, яъне ки монетаҳои Догикоин, Шиба. Фокуси асосиро дар ҳамин сектор мекунанд, изучать мекунанд, ки ҳамин сектор ҳама прибыли зур метиҳад. Ва ҳамин хел мешавад, ки 8000 доллара ҳамин одам ба 5 миллиард доллар табдил мекунад. Ва агар ки шумо тренди соларо биёвен, бифаҳмед, кадом сектор прибыли зур метиҳад, метавонед, ки суми гарени зур кор кунед. Я билет мешавад барои шумо, барое ки сумои калон кор кунед. Ман фикр мекунам, тренди сола и искусственный интеллекта. Ва ман то панҷ монети ба қуввати ҳамин сектора ҷудо кардагим. Дар комментарий панҷ бинависед, ман ба шумо равон мекунам то панҷ монети ҳамин сектор.